салом алейкум духтаро, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Чӣ хеле ки дар аввали навозидаем, дадам аз Тоҷикистон омадан, алҳамдулилло ки расидам ба пеши мо. хоҳарам ҳам омадагӣ будан. бисёре кишиштем, он қадар аҳамияти сёмка кардан надоштем. ин қаҳка сёмка карда будам. ман Тоҷикистон кироя кардам барои модарим инро ки штоби ки дадам расида, ҳамна хостам ки дар аввали видео гузорам. духтаро, имрӯз бо посилкама қабул кардам. ин заказҳои ҳамсоя буд, ба ман заказ карда буд. ба бисёриҳо хостем ки ман нархҳои куртаҳоро гӯям. вақт распродажа шудагӣ буд, арзон буд. ҳамин куртачае ки духтарчаи ман дидагӣ будед, кабутак буд, 599 рубл буд. ҳозир бошад ин каталогда 999 рубл шудагиа духтаро. вай вақт распродажа буд. хайли нархи духиам медонед. духтаро салом. чӣ хеле ки мебинед, боз дадам омадан. амрӯи дадамшон чита обед кардистем. бора ба сари заказом рафтум. баъд ҳамда магазин даромадем, камакак харид кардем. барои мо бештар гречка дар кор буд. гречка гирифтам. қабл барои кӯдакҳоро йогурт, хеле якта йогурт гирифтам карда. баъд ана ин, агар ки фрима донен, Тоҷикистон ба ҳаст ҳамин хел ранги сливка, яъне ки ми вообще мазаш дига хел ҳамин хел ба маза. барои кофе кардан беҳад ба маза, коферо ба маза мекунад. бо ин гирифтам. ман аз мебинам, фақат барои худ май мехарам. ва кораблик даромадем. барои бачама михел вилкача гирифтем. вилкаш гум шудагӣ буд, дига наёфтем, намедонам партофтиан. баъд мо мошинча гирифтем. би вилка ягон чи намехӯрад, чизе ки хӯра вилка кати мехӯрад. хулас хариди мо ҳамин қадар буд. ҳамиқа чиз гирифтем. ҳозир ман ба шумо заказҳои кардагӣ ман нишон метиҳам ки ман чи заказ кардам. хостам ба шумо нишон диҳам. бинед чӣ хел хушрӯяка. вилкаш бо беҳад хушрӯ. ҳамин хел саракош на он қадар тез, рости хушрак ба мо маъқул шуд. заказҳои мо айвайбрис заказ кардем. палатка заказ кардагӣ будам рӯзи ид. пешаи ид буд заказ кардам. рости пагаи ид рафта гирифтам. ин падаркашам кати ҳамон заказ кардам барои бачаҷонама. ин дертарак рости омад. баъд нарафтам гирифтан. нагирифтам, рости хушам надод. гуфтам ябора инаш биёяд, баъд рафта якҷоя ҳардияшам мегирам. ҳозир ман акун мекушам, ба шумо нишон метиҳам ки чи заказ кардам. коробкая кушодам. дар даруни як коробкаи калон ҳамин хел бутулкачаака мондия. рости инам чӣ хеле ки гуфтам, кати ҳамон вай заказ кардагӣ будам. кати палаткаш яхела ҳамин герои мультикоя наз мебинад. рости анамин мультики супер шинки меган ё ки шинячи патрул меган ҳамин хел ина наз мебинад. баъд бо як намуд самолёт ҳаста, супер крылья ном дорад. ваям наз мебинад. айвай кофтам ки набуд, толка ҳамино буданд. баъд ҳамин гирифтам. игрушкашам гуфтам гирам, пулам камтар ки буд. баъд зираш ба ҳамино гуфтам гирам. баъд насиб боша бо игрушкашам мегирем. ина мекушоем. чи заказ кардем. ба шумо нишон медиҳам ки чи заказ кардагиам. ҳамҷа пурсидам ки агар ки ягонҷо шикастагӣ бошад ё ки ягон хелвай бошад возврат мекунен гуфта. ҳаминаш наст ки ягон камтар дефект ёфтӣ, обратно возврат мекунӣ ё ки ягонҷо шикастагӣ бошад. ҳаминаш наст камтар. ман ин аввало заказ намекардам, фақат озан заказ мекардам. баъд ина хоҳарам саве додам, гуфтам нисбати озан ин камтар арзонтар. ҳамин чизе ки ҳамин озанда ҳастай, ҳамин арзонтаракай. ба ҳамин вайбер скачат кардаму аз ҳамин вайбер дига заказ мекунам. ай озанам заказ мекунам. чизои озанам наст, чизои инам наст. ҳозир ман ино ҳамаша соз мекунам. бо тарки тайёрша ба шумо нишон метиҳам. ин вай поставка барои обу ҳастай. хеле ранги шикафбурин ҳастай. замок дора. ба ман хеле маъқул буд. хостем ки заказ кунам. чанд қабл пеш буд заказ кардани будам, натонистум. акун насибаш набудай. ҳоли нархаша ёбам. касоне ки заказ кардани бошанд, ҳамин приложение скачат кунед.
шумо ҳам заказ кунем, беҳад чизои нағз дора. отзивоша мехонем, баъд заказ мекунем. Ман кадом вая бинам отзив дошта бошад, баъд ҳамон чиза заказ мекунем. Ман ҳамин сурати ҳамина меёвам, бо дар рӯи экран мемонам. Шумоям бинед, нархашам бинед, беҳад нағзай, нағзай, обуфоташ сел вай кардатие ки ҳамин обуфа шуштиу мемони бо хел худаш вай дорад, маҳкамак мешад, ранги шикафбарин маҳкамаки хушрӯ, ягом чангам намедарояд. خلاص خیلی خوش روی از مکی سس کردم بعد شما ده نشان میدم. اینا دخترها اول پولکاش سس کردیم. از اینجا دا میبینیم که باز چه خیلی سس کردن در کار، کدام آهنش در کجا موندن در کار، هرچی که همین است. خیلی دشوار بود. همین وقتی در آوردنش بهت قیمت‌ترک بود. همین خیلی هر یک پلاسماسه دا آهن میکنی دشوار بود راستی. سس کردن ببینید خیلی کلانی خوش روی. 9 полка дорад, амеха 10 та дорад, 9 та дорад, беҳад хушрӯ, калони хушрӯ, 9 та полка доштагиай. Ози ина болошта мекашем. Духтаро бинед, ҳамин хело маҳкамак меиста. Агар хоҳем ки кушодамон немша, ин хел замока мекушоем. Ай ду тараф замок дорад, бинед чӣ хел хушрӯяй. ду тараф замока мекушоем. хел види ваиш беҳад хушрӯ. касоне ки маъқул шуда бошанд ҳатман мемонам чанд сум гирифтагиём, чӣ хел заказ кардан дар кор гуфта. ай тараф дута хел кармашки дорад, сачаяне дорад, дута ягон чизе ки ваяй ложка ё ки ягон чизе ки барои обув лозима ҳамҷаба мемонем. ина хай хулос духтаро беҳад хушрӯ ба ма маъқул шуд. сифаташ нас ягон дефект надорад. ҳол ман гуфтам ягон тавая шикастагӣ ё ки ягон ҷазир шудагӣ, гуфта ки не, ҳама чизаш 100% хушрӯ. мо чизе харидагимон даволне.